Ҳабиби Худо гуфт: ҳамон рӯзадоре ки аз ташнагӣ ва аз гуруснагӣ афгор шудааст, монда шудааст, хаста шудааст, хоб аст, хобаш дар назди Парвардигор ибодат нависонда мешавад. 3 соат хоб мекунӣ, 4 соат хоб мекунӣ, тасаввур кун ту дар масҷид намоз хонда истодаӣ. Барои одами рӯзадор хобшам ибодат аст. Ҳатто Парвардигор ба сӯи малоикаҳо чӣ мегуфтааст? Унзуру ила абди, ҳамон бандае ки шумо нахостед ки моя ман дар замин биофарум, пайдо кунум, назар ба сӯи ҳамон банда кунед. Тарака шаҳватаҳу ва лаззатаҳу ва таъамаҳу ва шарабаҳу мин аҷли. Ана ҳамон банда имрӯз бибин, таом дар пешаш аст, баъзе ёр рафиқҳои беинсоф дорад ки хӯрда истоданд.